дар киноҳо аз тюрма гирехтана хеле ҳам дӯст медоранд. Интересна ва қизиқиш дар оҷа чияй роҳҳое ки чӣ гуна ӯҳо аз тюрма мегирезанд. Таркиш, вертолёт, самолёт, катер, яхта, туннелканӣ ба ёрдами ягон сим, ба ёрдами ягон нохунгирак ва дигар корош. Неки ин хел кор дар ҳаёти оддӣ номумкин ай. Ё ин ки мумкин ай. Ҳамада салом бародаро, хуш омадем ба канали СМ Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Дар ин видео тамошо мекунем як чанд роҳҳо, як чанд ашёҳоеро ки ба ёрдами ӯ туремчико аз турма гирехтан хеле ҳам ғайриоддӣ ай. Мисоли оддӣ мегирем, шумо чӣ хел тасаввур карда метавонед ки ба шафтолу мешавад ки ай турма бигирезӣ? Чӣ? Это невозможно. Интересно? Бале ки интересно. Бо мо монед, видеоро сар мекунем ва бародаро пеш аз видеоро оғоз кардан ссылкае ки дар комментарияи видео закрепиш дега ба шумо имконият медиҳад ки дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунед. Ва албатта дар вақти полни регистратсия кардантон дар депозити аввал ба ёрдами промокод метавонед ки то 6500 рубла бонус ба даст биёрен. Ҳам ссылка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш дега. Дар ҷои даҳум қарор дорад чизе ки ба воситаи ӯ аз турма гирехтан, яъне ки аст самолет. Замки Колдец немецкий лагер барои офитсерои асир буд дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон ва ӯ қарор дорад дар шаҳри Саксони. Албатта ки ҳисобида мешуд ки мисли дигар турмаҳо аз ин турма гирехтан номумкин ай. Не ки ба сабаби оне ки ин турма дар видеои мо қарор дорад, получается аз уҷа гирехтагианд. В принципе логично. Ва бародаро чӣ хеле ки шумо аҳамият доден, дар угли видео подсказка меброяд, ҳамин подсказкаҳо ба шумо ёрдам медиҳад ки дигар видеои моро дар канал тамошо кунед ки ӯам бо турма алоқамандӣ доранд, побег ё ин ки дигар коро. Ҳатман хабар бигирем баъди тамошо кардани видео. Смекаешь? Деворҳои ин турма аз сатҳи рекае ки дар наздикии ӯ қарор дошт 45 метр баланд буданд. Не ки ин кор барои одамое ки аз уҷа гирехтан мушкил набуд. Лейтенант Тони Ролд як кора мефаҳма ки кришаи ҳами замок, яъне ки ҳами турма пинҳонай аз чашми туремчико. Ба хотире ки ӯ инженер буд, ҳами хел фикр кард ки кришаи ин турма метавона барои парвози самолёт истифода шавад. Парвози самолёт дар турма. Лейтенант Билл Голдфинч ва Джек Бейста ҳамчун главни инженер интихоб мекунанд. Барои чӣ хотир ки ӯҳо пилот буданд, яъне ки лётчик буданд ва китобиро меёванд ки дар оҷа проекти сохтани самолёт буд. Вақти дарёфт кардани китоб ӯ мефаҳманд ки чӣ маълумоте ки барои ӯ зарурай дар ин китоб ҳастай ва ҳар ди главни инженерро бо ёрдами 12 заключёни дигар оғоз мекунанд сохтани самолёта дар чердак. Ҳама чиро истифода мебурданд, яъне ки чизе ки дар зери даст ҳаст. Албатта ки дар оҷа вода ҳеҷ кас запчаст намеёрад. Тахтаҳои кроват, ягон тахтаҳое ки дар онҷа аз мебел ягон чиз дига буданд. Чӣ намуд симпими ки ҳастай ва ҳамчун бародаро хати парвоз месозанд дар криша аз стуло. Албатта ки самолёте ки ӯ сохтан муҳаррик надошт ва ӯ бояд ягон ҳила қати бипара ку. Махсус ҳама хел конструксия сохтагӣ буданд ки дар лави криша ролик мондагӣ буд ва самолёта ба воситаи банд ба ванае пайваст кардан ки дуруни вана битон дошт. Вақте ки вана поён меояд тавассути ролик, самолёт бояд ки по инерсия бипара. Дар натиҷа Махбусо самолётеро тайёр мекунанд ки ду ҷои нишаст дошт ва 108 кило зиёдтар вазн дошт. Нақшаи Фирор баҳори соли 45 гузошта шудагӣ буд. Не ки лагера озод мекунанд моҳи апрели ҳамун сол ва албатта ки меҳнати ӯ барбод мешавад. Мне хочется плакать. Ва ин самолёта меёванд соли 2015 барои як кинои документални ҳамин намуд самолёта месозанд аз сар. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки бифаҳмем ки ӯ ба ҳамин конструксия метавонист парвоз карда ё ин ки не. Албатта ки ин самолёт парвоз мекунад, не ки ӯ қадар дароз не. Яъне ки ба ҳамун конструксияи ванаи при битонишон самолёт мепара, не ки 15 сония пас ба замин чапа мешавад. Не ки як чира гуфтан дар корае ки ин басанда буд барои заключёниё дар ҳамон вақт агар ки метонистанд бигрезанд, яъне ки 15 секунда хеле аз тюрма дур мешид. Бо ҳастай ҳолатое ки парвоз карда аз тюрма гирехтагианд, не ки мисли ҳолати аввалина неудачна шидагӣ неста, яъне ки тонистагианд. Ред Ван Файн барои дуздии нобарор
дар турма шиштагӣ буд ва ишам гуфтанд дар корае ки дар натиҷаи ғорат як офитсери политсия мембра вақте дар турма қарор гирифтанд файд мегреза дари турмаи хича мекафонанд неки гирехтани ӯ удашна намешава яъне ки ӯро ба наздикӣ меқапанд ва дар 26 соле ки дошт 10 соли дига хуш мекунанд ва албатта ки маҳбуси мораи 10 соли хуш кардан хеле ҳам нороҳат мекунад ва ӯ фикр намекунад ки издаватса кунад ва дигар роҳҳои гирехта намекова 5 сол мегзара якчанд марди яроғдор вертолёта мегиранд ва пилота заставид мекунанд ки болои турмаи фаид бирава вертолёт маҳбуса мегира ва парижа тарк мекунанд ба пилот ягон зарар норасонда мардо аз вертолёт ба мошин савор мешаванд мегрезанд неки и гирехтаншам бале гирехта метавонад удаш намешавад но дар озодӣ бисёр намегарда яъне ки фаида якчанд моҳ пас бо меқапанд неки як чиз дар иҷа фактае ки франсузо ба воситаи вертолёт гирехтана хеле ҳам дӯст медоранд як франсузи дига ҳам ҳамин роҳа истифода бурдагиай маҳбуси франсузи дигар бо номи Паскал Пайе ба воситаи вертолёт аз турма мегреза якбор не дубор соли 2003 дуюм бор мегреза дар Кана вертолёта медиздану дамош ва дар кришаи турмаи Грасе мешинанд се марди мусаллаҳ бо пистолети дробовик вориди турма мешаванд ва Пайера мегиранд ва албатта ки ӯрам баъди 3 моҳ дастгир мекунанд бо ва пешаи навора давом додан бародаро мехоҳам бугӯм ки шахсоне ки ҳозир дар Россия қарор доранд ва мехоҳанд ки 2-3 маротиба аз оили ки Россия бештар қабул кунанд номерои ки дар рӯи экран дестен WhatsApp доранд ба воситаи WhatsApp метавонед алоқа бароен ин ширкат ба шумо метавона ёрдам тия барои таъмин кардани ҷои хоб ҷои кор дар Литва Полша ва Южнии Корея рақами 9 гирехтан аз турма ба воситаи нома даставка яъне ки аз турма чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем маҳбусо нома менависанд ягон дӯст дошташон дар хонагиёшон дар ягон одамое ки ба ворои ӯ наздикай не ки турк и сарбайрак нома наменависад истифода мебара почтара не ки дигар хел ӯра дар Германия паси панҷара мешинонанд барои фурӯши маводи мухаддир ва ӯ чӣ кор мекунад ба почта худаш худ чароӣ мекунад нома не дар як коробкаи FedEx. А что, так можно было, что ли? посилкаи хеле калона вориди фургон мекунанд ва аз турма мебароранд вақте ки мошин дар раҳ меиста заключёни айдурунӣ мегрезад полисияҳои олмонӣ сурати ӯро апубликоват мекунанд ва мегӯянд ки ёдам гирехтагиай ва пинҳон мешава бо намуди зоҳирӣ тағйир додашуда не ки чӣ хеле боша набоша ӯра то ҳол дубора дастгир кардагӣ нестанд дар ҷои 8 қарор дорад чойгаббок ки албатта мо дар бораи и одам ва дар бораи дигар одамое ки чӣ хеле аз турма гирехтан видео кардагем бародаро метавонем ба подсказкаи дар болои видео буда будурен тамошо кунен ва хотиррасон мекунем коротка ки чӣ хел гирехтагиай и аз охранникҳо маз мегира танаша мешака ва ба сурохие ки барои поднос буд дар камераш ба воситаи ҳамӯ мегреза ва албатта ӯра дубора дастгир мекунанд и дафар дар як камерае мешинонанша ки ӯ сурохи хеле ҳам майда буд не ки на танҳо габбок тонест ки ба воситаи сурохӣ аз турма бигреза Кристофер Вайти ки қаддаш 180 сантиметр ва вазнаш 72.5 кило буд тавонист ки бо сурохи решотка аз турма бигреза ва албатта ки ногуфта намонад ки байни решоткаҳо 11 сантиметр буд ва ба ёрдами адёл через симхорое ки гирди турмаро маҳкам мекарданд аз турма мебарояд ва албатта ки гирехтани дуру дароз давом намекунад баъди 15 соати гирехтанаш аз турма ӯра дастгир мекунанд ва заключёни австралиёӣ Роберт Кол як чизи хеле ҳам ғайриоддира яъне ки доруи ғайриоддира истифода мебара барои гирехтан мисли каббок маз намешака худашда дар ӯ вақт ӯ суроки номуайян мегзарон дар балнесаи тюрмаи Лонгбей ӯ барои ғорат ба воситаи яроқ дастгир шуд не ки ӯра суд ҳамчун одами ненормал яъне ки девона мешумора ва ба ҳамин хотир дар худи тюрма не дар балнесаи тюрма ҷойгир мекунандаш ва ба хотире ки ӯра ҳамчун девона эълон кардагӣ буданд ба фикрам ба ҳамин хотирае ки охрана на он қадар хуб ӯра назорат мекунад ба чӣ хотир ки ӯ намебинанд ки кай ба ёрдами слабителни яъне ки доруе ки кай медонед слабителни чӣ кор мекунад ба ёрдами ҳамин дору 14 кило метавонад хича хароб кунад ва баъди хича хароб кардан ба воситаи сурохие ки диаметраш 15 сантиметр буд метавонад бигрезад ва ин сурохиро ӯ тайёр кардагӣ буд ба воситаи корчае ки сливишни масла мебарӣ маҳбусе ки хича лоғар кардагӣ буд баъди 3 рӯз дастгир мекунанд ва 1 соли 9 моҳи дига зиётӣ қуш мекунандаш
дар ҷои ҳафтум қарор дорад гирехтан бо ёрии пистолети чӯбин. Ҷон Диллерҷон главари бандаи машҳури Дилленҷер буд. Як бандаи америкоӣ буд ки банк ғорат мекарданд. Кори худшонаво пеш мебурданд аз сентябри соли 33 то июни соли 34. Ура январи соли 34 дастгир мекунанд ва дар турмаи хуб зашишони Краун Пойнт ҷой мекунанд. Не ки баъди 2 моҳи дастгирӣ карданаш ӯ ба ёрдами як пистолети чӯбине ки хеле ҳам монанд буд ба пистолети оригинал охранникора метарсонад ва аз кабинети начальники тюрма 2 автомати дига мегирад. Бале бародаро, хеле ҳам ғайриоддӣ натова, не ки преступник бо ёрдами як пистолети чӯбӣ тавонист ки аз Махбас бигрезад. Дар ҷои шашум гирехтан ба воситаи откривашка. Ралф Баки Филипс як одамкуши ҳастад ки ба хотири яке аз калонтарин погония дар штати Нью-Йорк баргузор гаштагиаст. ин одам дар тамоми ҳаёти худаш ҳамавақт ё ин ки дар турма ё ин ки под домашний арест қарор дошт. Соли 1992 барои фурӯхтани маводи мухаддир ӯра 15 шабонарӯз ҷустуҷӯ мекунанд. ӯра мешунонанд дар турмаи Клинтон, не ки соли 2005 озодаш мекунанд дастрочна. Албатта Филипса ки дар хунуш преступникӣ ҷойгир шидагӣ буд, условияи дастрочна озод кардана нарушад мекунад. Яъне ки чӣ гуна нарушад мекунад? Баъди озод шиданаш моҳи январи соли 2006 қариб буд ки духтари раднои худша мепаронд ва ӯра боз ҷойгир мекунанд дар турмаи Валденен. 10 апрели соли 2006 Филипс бо ёрдами махсус асбобе ки даҳанакӣ мекушоӣ, бисёриҳои шумо дидагием бародаро, кришаи металлический кухнии тюрмара шикоф мекунад ва мегреза. Баъдан 3 полисейскии тюрмаи Нью-Йорка мепаронад ки дар натиҷа як каси ӯ мемранд ва аз ҳамин хотир ӯ ҷойгир мешавад дар рӯйхати преступникҳои аз ҳама хатарноктарине ки дар греза қарор доранд. Дар вақти гирехтанаш ӯ истифода мекунад аз 50 мошини угнат, яъне ки дӯздӣ кардагӣ ва 6 хонаи дигарро ғорат мекунад. Ба ҳамин қадар ҷонканиш нигоҳ накарда баъди 5 моҳ ӯ таслим мешавад, вақте ки ӯра дар ҷангали округи Ворон полисейскиҳо бо мошину вертолёт окружат мекунанд. Ва албатта ки дафар ӯра пожизненӣ метаванд. Рақами 5 костюми кенгуру. Ба Порт Аутри Австралия роҳӣ мекарданд аз ҳама преступникҳои хатарноктарин опаснитарина дар мобайнои асри 19 ва условияи нигоҳдории заключёниҳо дар ин турма хеле ҳам сахт буд. Аз ҳамин хотир заключёние ки мехост бигреза ӯ бояд хеле умнӣ боша ва хеле меҳнат кунад. Ягона роҳ барои гирехтани Махбусо ин як раҳи борикаке буд ки шея ном дошт, гардан. Албатта ки роҳа хеле хуб охраният мекарданд ба яниҳои яроқдор бо ҳамроҳии саго. Дар сари заключёни бо номи Ҷорҷ Билиханту як фикри хеле ҳам ғайриоддӣ мезанад. ӯ худша дар пӯсти кенгуру ҷо мекунад ва мехоҳад бигреза. Ане ки охраннико ба тарафи ӯ тири холӣ кардана сар мекунанд. Ба чӣ хотире ки либос хеле ҳам хуб монанд буд дар кенгуру. Яъне ки ӯро паронданд на ба хотири оне ки фикр карданд даӯҷа ягон преступник рехтеста дар либос. Не, охраннико просто хостанд ки кенгуруро бикушанд. Ба хотире ки аз тир хурдан намбара, Махбус маҷбур мешавад ки қоил шавад ки ӯ кенгуру неста ва ӯра дастгир мекунанд дубора. Чӣ хеле ки дар ҳамо асро мумкин буд, якчанд қамчиниш мезананд барои кораш, обратно дар камера ҷойгириш мекунанд. Баъзе одамо барои гирехтан худшона ҳайвон мекунанд, а баъзе одамо актёр. Кевин Ҷером Пулум аз турмаи Лос-Анҷелес мегреза бо тавоноиҳои актёрӣ. ин кор рух додагиаи соли 2001. ӯро барои ҳаракати куштор дастгир мекунанд. Вақте ки ӯро дастгир мекунанд, либосҳои ранга дошт дар танаш ва ӯ охранника документиро нишон медиҳад ки дар ӯ документ сурати Эдди Мёрфи буд. Сару либосҳои Махбус майли, не ки ман намедонам ки намуди зоҳириш чӣ қадар сахт ба актёр монанд буд ки охраннико хуб аҳамият наметан ба сурати документ ва ӯра ҷавоб метан ва ӯ осонӣ метавонад ки аз зданий бирояд ва ҳатто главнаи зонаи управлении турмаро мегзара мерава, незаметна ки намебинаш. Албатта ё медиданаш мефаҳмиданд ки итра ки ҷавоб дода, не ки намебинанд. Албатта ки баъди 2 ҳафта ӯро меқапанд ва 25 соле ки дошт 4 соли дига хуш мекунанд, мешавад 29 сол. Инструменте ки барои гирехтан истифода шуд дар ҷои 4 қарор дорад кусачка. Забори баланде ки тюрмаро иҳота мекунад аз маркази турма 45-50 метр дур қарор дорад. Албатта ки через ин забор ягон чиро партофтан барои заключёниҳо хеле ҳам қин аст. Ҳамин хеле забор буд дар турмаи Южная Каролина. Не ки чӣ хеле ки мо шумо медонем заборҳои баланд барои квадрокоптеро проблема нест. Соли 2017 як дрон кусачка меёрад барои ғоратгар Ҷимми Коуз. ӯ ба ёрдами кусачка 4 слои забори симхориро шикоф мекунад, мегреза, аз
гирехтани ӯ дарак меёбанд танҳо баъди 8 соат. Баъд як чанд рӯз ӯро дар яке аз меҳмонхонаҳо дастгир мекунанд ки ҳамроҳш $47,000, 4 телефон ва 2 пистолет буд. Яке аз Фирори зури дига астай, и Фирор аз турмаи Алкатрас ки яке аз турмаҳое буд ки аз инҷа гирехтан тамоман номумкин буд, яъне ки турма дар байни овай чӣ хел мегирезӣ, куҷо мегирезӣ ва ҳамин хел и одамо гирехтагиам. Бародаро, мо дар бораи и видео кардагием ки чӣ хел се турем чи гирехт то ҳозира ӯро ягон кас дастгир кардагӣ нестай. Дар паскаска видео мебурояд бародаро, биҷихем подробнаша тамошо кунем, барое ки ҳамин як гирехтани ҳамин заключёниё як отдельный видео калона ки чӣ хел одамо ба ёрдами плаш лодка сохтан ва чӣ хел гирехтан, чӣ хел вақт ёфтан, чӣ хели лодкора сохтан. Хеле ҳам интересия бародаро. ҳолати дигар Фирор ба ёрдами шафтолу рух додагиай ва и корда на танҳо шафтолу, балки ишқам сами хича гузоштагиай, яъне ки чӣ хел ба ёрдами ишқ ва шафтолу мешавад ки аз турма бигирезӣ. Заключёни бо номи Мишел Важур ба сроки хеле ҳам дароз шиштагӣ буд дар турма. Барои ғорат дар райони Монпарнази Париж срок мегзарон барои ғорат кардани силоҳӣ. Пеш аз ин ҳолате ки мо дар борааш ҳозир гап мезанем, 5 бор дига гирехтагӣ буд. Не ки мо фақат дар бораи ҳамиш гап мезанем, барое ки иш хеле ҳам интересния. Аввал ӯ ба кришаи турма мегиреза. Савол дар инҷа ба миён меяд ки чӣ ба охранникҳо ӯра ҳечи нагуфтанд. Ӯ охранникҳоро тарсонд ба ёрдами шафтолу, яъне ки шафтолуро ӯ краска мекуна, мисли граната метова. А дар криша ӯра интизор буд ҳамсараш. Чӣ хеле ки гуфтем дар аввал ишқи шафтолу, шафтолуро ба монанди граната мекуна, ба тарафи охрана мепартояд ва занаш бо номи Надин дар криша ӯра интизор буд бо вертолёт. Яъне ки ишқ ё ҳамон қадар сахт буд ки зан управлят кардани вертолёта ёд мегира барои гирезонидани шавҳараш. Албатта чӣ қадар ки меҳнати сахт накарда бошанам, гирехтан ё дур дароз давом намекунад. Дар юги Франсия Надина дастгир мекунанд. Ахири Мишела боша дастгир мекунанд дар вақти тир хӯрданаш, яъне ки чӣ хелу тир мехӯра. Банга ғорат мекард ки меқапанаш, яъне ки тоқат намекунад ки дар озодӣ спокойна бигарда. Баъди 27 сол шиштанаш соли 2003 ӯро озод мекунанд. Аз сари нав хонадор мешавад ва мемуар менависад ва дар ҷои охир қарор дорад Фирори ки ба ёрдами махсус симо гирехтагианд, яъне ки махсус симе ҳастае ки дар таркибаш бриллиант дорад ки ӯ метавона любой чиро бибра. Заключёниҳои хеле хатарноки Австралия аз ҳамин сим истифода мекунанд барои бридани решотка. Ба ёрдами ҳамин симошон ӯ решоткаи турмара мебаранд, баъдан ба простин қапида решоткара қатъ мекунанд, баъдан бо меоянд ба ҳамин симхорора мебаранд ва дар таи пошон стол мемонану аз забори беруна мегирезанд мераванд. 150 полисейскӣ аз дами ӯ мешавад ва 4 маҳбусе ки фирор мекарданд дарҳол дастгир мекунанд. Не ки дар ӯ рӯз 4 тане 5 кас мегирехт, панҷумша боша баъди як чанд моҳ дастгир мекунанд. Бисёри маҳбусо ҳамин хели симора қалбакӣ тайёр мекунанд ки метавона ӯ оҳана бубара ва бисёри ин хел симора дар интернет мефурӯшанд. Анаки фикр кардан дар кора ки кадом заключёни дар бораи ин намуд симо медонанд. Мисол мегирем инаи монете ки дидестен дар дурунош ҳамун намуд сим дорад ки озод дар интернет фурӯхта мешавад ва ира вориди турма карданам осонае. Бале бародор, аз ҳамада фикри хубаш фикр нестае ки чӣ намуд инструмент барои гирехтан аз турма биёбем. Фикри зури зур ҳамеае ки фикр кунем ки чӣ гуна вориди турма нашен. Ҳеҷ вақт қонуншиканӣ накунем бародаро, озодиро қадр кунен. Видеои нава интизор бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Адари конкурс боша бародаро иштирок мекуна. Як Мерседес E класс, як так Мерседес компрессор, 10 та конверти $500 ва 15 телефони Samsung Galaxy. Чӣ хел шумо метавонед дар ин конкурс иштирок кунед? Чӣ хеле ки дар болои экран дидестем бародаро, дар ҳамин номеро ҳам WhatsApp ки шумо метавонед чекотона роҳ кунед, ҳам карта. Бисёри истифода барои картои Сбербанк медонанд ки чӣ хел ба воситаи мисол номер дар карта мемонӣ сума дар ҳамин номеро, яъне ки картаи Сбербанк ҳастае. Нархи як билет бародаро 800 рубла. Билетҳо хеле ҳам камай ҳаракат кунед ва як чиз нагуфтан намонам бародаро ки ба хотири ки ин канал дар видеоро памех накунем мисли конкурси пешина, мисол бисёр одамо ба хотири видео дар ин канал, ин конкурс дар канали Sharipov Live мегзарад. ссылкаи канал ҳам дар описанияи видео ҳастае ва ҳам дар подсказкаи видеоам болода ки ҷойда мебурояд.